вақте ки хурдакак будам канори модарам мехобидам, ҳар шаб як орзу мекардам. бале мисли шумо. мисол орзу мекардам барам асбоби бозӣ бихарад. мегуфт мехарам ба шарти ин ки бихобӣ. ё орзу мекардам ба бузургтарин шаҳрҳо биравам. гуфт мебарамад ба шарте ки бихобӣ. як шаб гуфтам модарҷон, агар ман бузург шавам ба орзуҳоям мерасам? гуфт бале писарҷонам, мерасӣ ба шарте ки бихобӣ. ҳар шаб бо роҳат хоб мерафтам. он қадар хобидам ки бузург шудам ва орзуҳоям кӯчак шуданд. дишаб модарамро дар хоб дидам. гуфт ҳанӯзам қабл аз хобат ба орзуҳоят фикр мекунӣ? гуфтам хоб намеравам. гуфт чаро? чӣ орзуе дорӣ? гуфтам ту инҷо бошӣ, дигар орзу надорам. гуфт кӯшиши худамро мекунам ки ҳар шаб ба хобат дароям, ба шарте ки бихобӣ. дӯстонам, ба қадри модар бирасед. модар неъмати бебаҳост. сад кокули сиёҳи ёр яксо, як тори сафеди мӯи модар дигар аст.